орзу 2026 реҷаи стратегии рушди футбол дар тоҷикистон таҳти ҳамин унвон барои солҳои 2017-2026 федератсияи футболи мамлакат таҳия намуда мавриди амал қарор дод. ҳадаф аз ин барнома татбиқи ислоҳоти куллӣ дар футболи тоҷик ба шумор меравад ки марҳала ба марҳала, қадам ба қадам, нафас ба нафас ва фасл ба фасл сурат мегирад. дар замони муосир дар ҳама соҳаҳо бо шумули футбол бидуни таҳсилоту бозомӯзӣ пешравӣ ғайриимкон аст, чаро ки тавоно бувад, ҳаркидоно бувад. бо дарки ҳамин мазмуну маънӣ ба масъалаи таҳсилоту бозомӯзӣ дар нақшаи орзу 2026 ҷойгоҳи хоса муайян карда шудааст. дар олами футбол шеваю шигирдҳо ва тарзу усулҳои таҳсилоти бозомӯзии футбол хеле зиёданд. аз ин омӯзаҳо ҳадафманду дониста истифода намудани роҳу рози равишкушоиест дар футболи тоҷик. роҳандозии курсҳои мураттабу муназзами мураббиҳо бо эътино ба футболи оммавӣ литсензияи Д. роҳандозии ҳамасолаи курсҳои маҳаллӣ, Конфедератсияи футболи Осиё ва ФИФА дар ҳама самтҳову намудҳои мухталифи футбол. доир намудани курси Конфедератсияи футболи Осиё оид ба литсензияи Про дар соли 2019. санҷиши ҳарсолаи мураббиёни бачагона ба озмун фаро гирифтани довталабон ба дарёфти литсензияҳои С, Б, А. омода намудани устодон аз ҳисоби коршиносони маҳаллӣ барои гузарондани омӯзишҳои литсензиядиҳӣ С, Б, А. таҳияву тадвин ва истифодаи воситаҳои пешрафтаи равиши омӯзиш бо ҳадафи татбиқи онҳо дар шеваи таълим. созмон додани курсҳо барои доварон, нозирон ва комиссарони бозиҳо. доир намудани маърузаҳо оид ба қоидаҳои бозӣ барои дастаҳое ки дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ширкат мекунанд. ҷорӣ кардани назму тартиби воҳиди маъмурӣ. гузарониндани курсҳо оид ба менеҷменту маркетинг. орзу 2026 ҳидоятномаи фатҳу кушоишҳо дар футболи тоҷик.